салом бинандагони азиз, хуш омадед ба канали мо. Ман бо шумо овораи ҳам километр. Бародарони азиз, имрӯз дута канали фурӯшӣ дорем. Як каналш монетизатсияш гиронай, дар шодшам $1 кор кардагиай ва эфирш кушодай, сабшесваш кушодай, ягон хел жалоб надора. Канал нархуш 20 000. Канал дорои 1300 подписчик дора. кадомеда агар харидори ҳамин канал ҳастай, рақамҳои экранда занг бизанед ва канала харидорӣ кинед ва пешравӣ кинед. Канал ягон хел жалоб надора, ягон хел айб надора. Фақат видеоро монтаж карда мепартоӣ ва сума кор мекунӣ дар YouTube. Ҳозир YouTube суми хуб додаеса. Фақат чизша адреси худут мезанӣ ки пин-код хони худут биёяд. Нархи канал 20 000. Канал дорои 1300 подписчик дора. Активнистиш хубай. номи канал Кору Бор. Дар YouTube менависи Кору Бор, Кору пробел Бор. Кору Бор бинавис мебурояд худаш. Дуюм канали мо канали беҳтаринай, канал пин-код дора. Дар шотуш пул дора ва канал дорои 2000 подписчик дора. И канал беҳтаринай, нархаш 50 000. Ба кадом сабаб? Канал пин-код дора. Пин-код яъне видеоро монтаж мекунӣ, мепартоӣ, просмотра мегирӣ, сума кор мекунӣ, картата мечаспонӣ, сума синмат мекунӣ. Дар уже пин-код дар кор нест. Пин-код дора, уже пин-код дора. Барои мо нархи канали пин-код дор нархаш 50 000. агар ҳамхели канало дар кадоми интереснай, рақамҳои экранда занг мезанем ва дар хати алоқа биромада чақ-чақ мекунем. боқи худованд ҳаматон нигаҳбон боша. лайк фаромӯш накунед, лайк бизанед ва подписатсия кунед. ҳатман дар канал. Тоҷикистон ба пеш. салом бинандагони азиз, хуш омадед ба канали мо. Ман бо шумо овораи ҳам километр. Бародарони азиз, имрӯз дута канали фурӯшӣ дорем. Як каналш монетизатсияш гиронай, дар шодшам $1 кор кардагиай ва эфирш кушодай, сабшесваш кушодай, ягон хел жалоб надора. Канал нархуш 20 000. Канал дорои 1300 подписчик дора. кадомеда агар харидори ҳамин канал ҳастай, рақамҳои экранда занг бизанед ва канала харидорӣ кинед ва пешравӣ кинед. Канал ягон хел жалоб надора, ягон хел айб надора. Фақат видеоро монтаж карда мепартоӣ ва сума кор мекунӣ дар YouTube. Ҳозир YouTube суми хуб додаеса. Фақат чизша адреси худут мезанӣ ки пин-код хони худут биёяд. нархи канал 20 000. Канал дорои 1300 подписчик дора. Активнистиш хубай. номи канал Кору Бор. дар YouTube менависи Кору Бор, Кору пробел Бор. Кору Бор бинавис мебурояд худаш. дуюм канали мо канали беҳтаринай, канал пин-код дора. дар шотуш пул дора ва канал дорои 2000 подписчик дора. И канал беҳтаринай, нархаш 50 000. ба кадом сабаб? Канал пин-код дора. Пин-код яъне видеоро монтаж мекунӣ, мепартоӣ, просмотра мегирӣ, сума кор мекунӣ, картата мечаспонӣ, сума синмат мекунӣ. дар уже пин-код дар кор нест. Пин-код дора, уже пин-код дора. барои мо нархи канали пин-код дор нархаш 50 000. агар ҳамхели канало дар кадоми интереснай, рақамҳои экранда занг мезанем ва дар хати алоқа биромада чақ-чақ мекунем. боқи худованд ҳаматон нигаҳбон боша. лайк фаромӯш накунед, лайк бизанед ва подписатсия кунед. ҳатман дар канал. Тоҷикистон ба пеш.